бо ҳамёни электронии Душанбе Сити ҳамаи намуди пардохтҳо ва интиқоли маблағ хеле содда ва манфиатнок мебошад. Так, футбол саштаст ки имрӯз Бавария мебурад Барсая. Финал ба мебурад, сони бози зӯр мешад финал. Бит футбол набинем, чорни любов бинем сар карси. Чорни любов, футбола мо полуфинал шудааст. Футбола не чорни любов бинем зӯртар. Ман футбола пага чойхона бо ошноам растказ кардам, так ман чӣ надидиам мегӯям. Ё, шумо ябар инем ин растказ бикунед, ва ҳамаашо ин мебинед. Чизе? Ин кинои зӯре. Ким вай духтар? Вай духтар Ниҳан ва. Ниҳан, ҳа. Ин ёнашанги ким бача? Вай риштор Кемал ва. Кемал ки ин ким мешад? Ино ҳардушон мегарда, ина шӯша ине ки вай нағз мебинаде. Вай шӯша ин ки мегардад. Ом кинои мебин то мешад. Кино зеро ҳаққонӣ не. Инаш ким ин бача? Ин ҷанаш, укои мен духтар Ниҳан Иброҳим. Зӯри. Вай мусфид ки марда? Дадои ҳамон Ниҳанде? Ин мобай ва ҳамошо ино кор мекунад. Ин укош ин духтараш ким? Ин ки кор чокадост? Кадом ин духтар чӣ ми? Не ин духтарак вай зани маин, зани шӯи Ниҳана занаш. Чӣ вай кино ин шӯи Ниҳана? Ин зӯр кино, просто ин моҳанош ба рафтан дар кои ганда кинои зерде. Ки интересный да сарқоне. Инҷанда якта бача ҳайгон духтар чӣ? навай. Ин намедам неки бача акадом аин шӯш ми аин. Ани Ниҳан сони бача ва навай. Сухре захре ки ҳардуш сани шӯ шудост, неки ме фиреб карост. Вай занка мегирад Зухре. Зухре ким буд? Зухре мен Иброҳим вай аште, зан аште. Просто духтари гамдаде ва. Кимал кош ва. Ниҳана зих мекадаги духтар. Кимал сони Ниҳана нағз мебинад. Сони Амир ненавидит сони вай фаҳмидиме? Киноши зӯр мазмунши зӯр. Амир ки медонтам ме? Наместитам ку. Амир вай ку. Ниҳана шӯш гуфти ку. Гуфтам ме? Амир расо нағз менадаям неки. Шуда ку футбола бинеми финале? Не, ин тохириши бин. Футбола айн. дорухонаи Ёсин М хоҳони саломатии шумо.